салом дӯстон, ширкати гиёҳии софсавдо ба шумо доруҳоеро барои рехтани мӯи сар, барои ғафз кардани риш, раҳоӣ аз сафедиҳои пӯст, барои фарбеҳшавӣ ё харобшавӣ, қадро баланд кардан ва барои бисёр касалиҳои дигар дар асоси гиёҳҳои табиӣ пешниҳод менамояд. ҳамаи доруҳо шифобахш буда, иншоалло дар 3 моҳ натиҷабахш хоҳад буд. барои дастрас намудани доруҳо шумо метавонед худи ҳозир ба ин рақамҳои дар экран буда занг занед. ватсап, имо, вайбер доранд. дар шаҳри Москва ва Питер доруҳо дар муддати 1 соат ва ба дигар шаҳрҳои Русия дар 3 ё 4 рӯз расонида мешавад. дуруду саломи бепоён ба кулли шунавандагон ва тамошобиноне ки моро гӯш мекунанд ва тамошо мекунанд. хушомадед ба канали Ахбор ТГ. сархати хабари имрӯз. марги прокурор ва карантини хонаводааш дар Душанбеу Ваҳдат. лутфан видеоро то охир гӯш кунед ва ман баҳри шумо хабарро оғоз менамоям. шарҳи мақомот. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон мегӯяд, Ҷалолиддин Абдуҷабборзода, сардори шуъбаи назорати милитсияи прокуратураи шаҳри Душанбе, аз бемории зукоми H1N1 илтиҳоби дутарафаи шуш фавтида ҳеҷ нишонае аз вируси корона надошт. бибихонум Дарвешзода, сухангӯи вазорат, гуфт: мавсуф 15 апрел нимашабӣ бо ҳолати вазнин дар бемористони маризиҳои сироятии кӯдаконаи шаҳри Душанбе тобии маҷмаи тандурустии Истиқлол бистарӣ шуда, маризии ӯ зукоми H1N1 илтиҳоби дутарафаи шуш ва фарбеҳии дараҷаи 3 ташхис дода шуд. 16 апрел ба хотири вазнин шудани вазъи саломатиаш ба беморхонаи маризиҳои сироятии шаҳри Душанбе воқеъ дар маҳаллаи Зарафшон интиқол дода шуд. пизишкони беморхонаи мазкур ба ӯ ташхиси илтиҳоби дутарафаи шуш, зукоми А ва фарбеҳии дараҷаи 3-ро гузоштанд. 17 апрел соат ба соат ҳолаташ вазнин шуд. 18 апрел аввал таҳти дастгоҳи оксигенератор буд ва сипас дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ ИВЛ. 19 апрел нимаи аввали рӯз вафот кард, гуфт бибихонум Дарвешзода. марги ногаҳонии Ҷалолиддин Абдуҷабборзодаи ҳудуди 37-сола, ҷанозаи ғайриоддии ӯ дар саҳни ҳавлие дар маҳаллаи Восе, минтақаи корхонаи орди Душанбе ва ҳам ручуби ӯ бо ширкати пизишкони либоси хос Бабар дар гӯристони кӯчаи Қаротегин шояти зиёд, аз ҷумла марги ӯ аз маризии вируси коронаро ба вуҷуд овардааст. яке аз ҳамкорони Ҷалолиддин Абдуҷабборзода, ки дар ҷанозаи ӯ ширкат кард, гуфт: тобути ӯро бо мошини ёрии таъҷилӣ ба хона оварда нагузоштанд, ки наздиконаш онро боз кунанд ва ҳамин тавр ба қабристон интиқол доданд. мо ӯро эшон мегуфтем. инсони хубе буд. зоҳиран саломатиаш ҳам хуб буд ва вақте аз интиқоли ӯ ба беморхона ва даргузаштанаш ба ин зудӣ хабар ёфтем, ростӣ диламон реш-реш шуд, гуфт ӯ. сухангӯи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон мегӯяд, аҳли оилаи Ҷалолиддин Абдуҷабборзода худи ҳамон рӯз ба шифохона афтод. дар бемористонҳои сироятӣ як қисм дар Душанбе ва қисми дигар дар Ваҳдат карантин шуданд. ҳар беморе, ки бо ҳарорати баланд ба беморхона оварда мешавад, новобаста аз он ки зуком аст, ангина ё ягон маризии дигар, аҳли хонаводаи ӯ оҷил ба карантин фаро гирифта хоҳанд шуд. яке аз шакҳое, ки сари онҳо мешавад, ҳамин маризии вируси корона аст. ин ташхис ба ҳамаи онҳо гузошта мешавад. то мутмаъин нашавем, ки ӯ гирифтори ин маризӣ нест, рухсат нахоҳем кард, гуфт бибихонум Дарвешзода. афзоиши мавориди фавт аз илтиҳоби шуш дар Тоҷикистонро қаблан Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон дар як ҷаласаи хос таҳти баррасӣ гирифта, зимни як баёния хабар дода буд, ки далели он вазъи номусоиди ҳаво дар рӯзҳои охир мебошад. Галина Перфилева, намояндаи Созмони ҷаҳонии тандурустӣ, низ 18 апрел ба хабарнигорон ташхисҳои пизишкони тоҷикро дуруст арзёбӣ карда гуфт: ҳеҷ як аз мавориди фавт ба маризии вируси корона ё COVID-19 рабт надорад. тибқи иттилои расмӣ, то 16 апрели соли равон дар озмоишгоҳи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии Тоҷикистон 2317 ташхис, аз ҷумла 440 он такрорӣ анҷом шудааст. аммо чаро мавориди фавт зиёд аст? сухангӯи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон дар посух ба ин суол мегӯяд: аксарияти кулли беморон дар ҳолати бисёр вазнин ба пизишкон муроҷиат мекунанд.
яке аз сабабҳои асосии фавтҳое ки шуда истодаанд сари вақт ба пизишкон муроҷиат накардани беморон аст. баъд аз вазнин шудан муроҷиат мекунанд. ҳол он ки пневмония табобат дорад агар сари вақт ба пизишкон муроҷиат шавад, гуфт бибихонум дарвешзода. ба ҳамин минвол тоҷикистон ҳамоно як кишвари орӣ аз вируси корона боқӣ монда, аммо мавориди марг аз илтиҳоби шушро зиёд таҷриба мекунад. шунавандагони азиз, ташаккур ки тӯли ин вақт бо мо будед ва ин буд хабаре ки тӯли ин дақиқа пешкаши шумо кардем. дӯстон, дар канал обуна шавед, лайк монед, тугмаи зангуларо пахш кунед то ки аз хабарҳои навбатӣ қафо намонед. видеоҳоро бо дӯстонатон дар ватсап, имо, вайбер ва ғайраҳо тақсим намоед. лутфан моро дастгирӣ кунед. пешакӣ ба ҳамаатон ташаккур ва ҳар куҷое ки бошед аллоҳ ёру мададкори шумо бошад. феълан рӯзи хуш. худоҳофиз. хабарҳои навро интизор шавед. хайр.